салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. якум мошини фурӯшимои Mercedes Benz E-Class мебошад ки соли барори 6997, объем мотор 2 сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб қарор дорад, харидори конкретни занг бизан, алишам мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 220000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 100 63 63 63. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯшимои Daewoo Leganze мебошад ки соли барори 6997, объем мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документ дорад, бо муомила дорад, алишам мешавад. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Фархор. нархи мошин 9000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 56000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 44 77 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли барори 6993, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ҳолаташ хуб аст, газ бензин ҳардаш кор мекунад, мотор дуд намекунад, боз арзон мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 16500 сомонӣ ба рубли зира гардонем 104000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 36 00 50. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад ки соли барори 6 2001, объеми мотор 2.3 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат раст, тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинча бер аз худ ягон камбудӣ надорад, ҳама ҷош 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 283000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 66 78 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6997, объеми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ягон камбудӣ надорад, баъди краска кардан ягон харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25950 сомонӣ ба рубли зира гардонем 163000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 58 18 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Daewoo Next мебошад ки соли барори 6996, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, мотор коробка 100%, ходовой 100%, яксола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 13500 сомонӣ ба рубли зира гардонем 85000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 48 48 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад ки соли барори 6 2008, объеми мотор 2.4 сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат раст, тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 90000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 566000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 77 77 41. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшимои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6 2003 абиёи мотор 1.7 сӯзишвориш бензин газ коробка педашаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳама ҷош 100% кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 14000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 88000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 30 01 30. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯшимои Мерседес Бенз мебошад ки соли барори 6 2002 абиёи мотор 2 сӯзишвориш бензин коробка педашаш автомат растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин задагӣ пусидагӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бе ягон камбудӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 283000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 22 22 43. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯшимои Мерседес Бенз мебошад ки соли барори 6 1997 абиёи мотор 2 сӯзишвориш бензин коробка педашаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат дорад, номероша падарка метем, мотор ди турбо. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 48000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 302000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 957 96 69. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Мерседес Бенз мебошад ки соли барори 6 1997 абиёи мотор 2 сӯзишвориш дизел коробка педашаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, харошидагӣ варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар иста равшан. нархи мошин 42000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 264000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 80 47 17. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6 2004 абиёи мотор 1.5 сӯзишвориш бензин газ коробка педашаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст кузов краска кадагӣ, балонош нав, салон тозак, паталокаш нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 11 99 37. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Пелзефира мебошад ки соли барори 6 2000 абиёи мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педашаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин як даст гаштагиай, такси умуман гаштагӣ нест. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар Кони Бодом. нархи мошин 46000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 289000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 00 02 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Daewoo Matiz мебошад ки соли барори 6 1998 абиёи мотор 08 сӯзишвориш бензин газ коробка педашаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст 4 балон нав, мотор нав, харидори конкретни бошед занг зад, савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 97000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 10 81 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли барори 6 1997 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин коробка педашаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хубай, цвет мендел, чашкаҳош варид надорад, 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 27000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 43 63 63. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.